ҳамдӯрон азиз, салом алейкум. Деҳаи чорбоғи ноҳияи Варзоб, ҳамон пистае ки ман як маротиба нишон додам. Имрӯз 14 август мана писта ба ҳамин ҳолат қарор дорад. Ягон касал нашудааст, ягон сараш дард накардааст, пухта истодааст. Худо хоҳад ҳамин тахминан як мун пас мепазад. Ман ҳозир ҳамин якташа газида ба шумо нишон медиҳам. дорунашро ана мағзаша дидед? Пур аст мағзаш. мана мағзаш дарунаша бинед чӣ хел аст. яъне ки дар баландии 1100 метр бениҳоят пистаи нақшуда истодааст. ин пур аст. танаи бовар кунед 15-20 кило писта дорад. ина бинед. даруна бинед ама пури писта. не ин нукаш пур аст. аллакай шом шуда истодааст. ман вақт надоштам биём, дар шом омадам. ҳамдӯрон азиз, боз дер накунед ки ин писта баъди 4 сол мебандад. пистаи пайвандие ки мо аз Туркия мебиёрем баъди 4 сол мебандад. бо ин 4 сола гуфта фикр накунеду ҳатман боғ кунед. баъди 4 сол ман боғҳое ки бунёд мекунем ба ҷавонмардҳо нишон метиҳам. баъд нагӯед афсус ки мо вақташда накардем. бод нагӯед ин як дона дар хона ашнондагӣ. ин пури писта. ин дарахти писта имсол аз любой дарахти туркию эрония бисёр дорад. ина бинед. ин дарунаша бинед. дарун ба дарун писта бастагӣ ин дарахт. ҳамдӯрон азиз, ҳар як шуморо ман даъват мекунам ки ҳеҷ не дар ҳамин назди хонатон дусе пистагӣ шинонед. боғ мекардагӣ албатта боғ кунад. ин фоидаи холӣ аст. ин $100,000 мебиёрад. 1 гектар 2 гектар 5 гектар кунед $100,000 дар кисатон мешавад. баъд аз 6-7-8 сол, баъд аз 10 сол аниқ 6 солда ин пули худашро мекандааст. пули боғро мебаровардааст. ва чӣ хеле ки ҳукумати ҷумҳурии мо, роҳбарияти ҳукумати ҷумҳурии мо, ҷаноби олии мо гуфтанд ки 2 миллиард дарахт шинонем, биёед дастгирӣ кунем. мо бояд агар ҳамакаса якдилона даст ба даст шавем, албатта обод мекунем. агар мо 2 миллиард дарахт шинонем, тоҷикистон сабзи мешавад. ҷояш холӣ намемонад. мебинед. мана кадоме мехоҳад марҳамат муроҷиат кунад ба ман. телефонамро мемонам. мо туркияшро мебиёрем ки дар 4 сол мебандад ба шумо пайвандиашро. ана ҳам хел мебандад. дидед ҳамдӯрони азиз? ана инро на об метиҳад як кас, на ғизо метиҳад ин дарахтро, на нигоҳ мекунад, на дору мезанад. як ба ҳоли худаш мондагӣ. худаш медонад худои таоло. ҳамдӯрон азиз, дар паноҳи худо бошед. ҳатман ва ҳатман писта дархост кунед. ман ба шумо аз Туркия дарахташро мебиёрам. як ҷаҳон ташаккур ба ҳамаи шумо.